шубара фасони шабинен духтарако и бо дубайский шоколад ном доштай. Нигоҳ кунед модели новинка ҳози дига цветушам нишон метем. И бор дар магазини Ламираж омадагай. Ино чанд будан? 1,5 буд. ҳози чанд сум? 1,5 сомон штагай бо арзон мешавад. Дига цветушам ҳаст. ҳози нишон метем. Размерош чӣ хелай? м то 5 XL ҳастай духтаро нигоҳ кунед чӣ хушрӯ марамад ина кас седа дар корай нархошон 900 сомони штагай успед кунен биёен 5-6 расветка дора ҳоз дига цветорам нишон метем. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 61 магазин Ламираж духтаро нигоҳ кунед чӣ цветои хушрӯ дора и шоколадный вишая цвет шоколадный виай баъд сиёҳ дора ҳози биненда мана марамат размеро ҳамаш ҳаст духтаро кас седа дар корай дара ва как дархост кунен доставкатон кунан хушругиша бинен инаи моделшам ҳаста иам 900 сомай ишам 900 сомон бо арзон мешава акция кардаги будиям марамат духтаро касе ки омада наметонан нависен хичон дара ва как доставкатон мекунан духтарако инами цвети саус хит продажа шидаида байни палто нигоҳ кунед шубои фасон беҳад шубои хушрӯ омадагай дар нуқтаи савдои Ламираж марҳамат биёен инами дарози хушрӯши 130 акция шидагай нархаш 2800 бо 120 чи 2600 бо ягам дошта ягаш чандай 1 метрш дарозиш 2000 сомон хулас ина марамат кас седа дар корай метавонен биёен бо айпеш бинен хушрӯшай бинен ҳами 130 чанд сум буд ина 3,5 буд ира бинен чӣ хушрӯвай ҳози 2800 сомон штагай ара дига цветош духтаро дига цветош акция штаган арзонана ина 130 чандай ина 2300 сомон диден 120 2300 сомон иҷада дигар расветкошам ҳаст нигоҳ кунед бозори Корвон айҷа тарафи Тило бозор 12 дарвоза духтарако марҳамат магазини 64 на 61 Ламираж марҳамат биёен ира бинен и чандай ина ино 2,5 сомон мана 3000 буд ҳози 2,5 сомон штагай марҳамат расветкош беҳад хушрӯ ира бинен и 6 фасон и 6 фасон 2,5 сомон марҳамат расветкош хеле зиёда дӯстони азиз ина чӣ цвете дар корайтона биёен айпеш бо бинен тамошобино анамхе норкви шубои фасони 2200 сомона 1800 сомон шида қадошон 120 марҳамат дига цветошам нишон метем ина каседа дар корай ҳатман биёен айпеш бинен марҳамат нигоҳ кунед чӣ расветкои хушрӯ дора бозори Корвонай тарафи Тило бозор 12 дарвоза 61 магазини Ламираж духтаро нигоҳ кунед чӣ хушрӯая интихобуш ҳамаи ҳаминора қадои 120 1800 сомон карданд ки 2200 сомон мефурӯхтанд касоне ки омадан наметонанд нависен хичон шумода дар ва как доставка мекунанд мана ёшабне несиёш чанд смай 2000 арзон меша ё калтатарай моделиш дига хелай нигоҳ кунед ира бинен полный норковый хушрӯ духтаракое ки шубагир бошед марҳамат ина 1500 сомона шубо 900 сомон штагай қадои дарози хушрӯш диден чӣ фасонакан ҳози дига цветошам нишон метем 900 сомони марҳамат бозори Корвон айҷа тарафи Тило бозор 12 дарвоза 61 магазинои калонай рӯ барои панҷум қатор мешава акция шидагай диден нархшон 900 сомон штагай гармаки хушрӯ мегирая бор дуруша нишон тен дуруншам амхе хушрӯ фасон хулас ина расветкошон диден ҳамаи ҳамино 900 сомони штагай бо биёен айпеш тамошо кунен мана нигоҳ кунен чӣ хеле оригинал беҳад фасон мана миёнаш танг мешада бо мана хулас нависеншона бо катихчон ҳам суҳбат шавен қади калташ чанд смай қади аз инда қади калтаям дора 900 сомон қади калташам ина қади дарозшам 900 сомон марҳамат расветко ҳастай касе ки омада наметона рақамашон аст дар рӯи экран бинависен доставкатон мекунанд тамошобино инчунин анамин намуд модели новинкаи мелки норка омадагай хушрӯ норкаи холӣ ай нигоҳ кунед майда майда айрахош беҳад хушрӯ аҷоиб фасонак нархошон акция дафтидай аз 2,5 ҳози 2000 шидагая
2000 шидай бо арзон мешава. Марҳамат, ина кас седа дар кор боша, ҳатман биёен. Қадшон чанда? Қадашон яга, ина нигоҳ кунен, распитко эваёшона бинен чанд намудай. Хулас нархошон 2000. Аксакати 2000 сомон бо арзон мешава. Ҳатман биёен, барои подписчикои мо бо арзон мекадиян. Ҳатман омада ай пеш тамошо кунен. Иҷа бозори Корбонай, тарафи Тило бозор, 12 дарвоза 61 магазин. Мана 5 қатора охиронаш магазини Ламираш. Боша биноина кас сешу багирай. Марҳамат, акция рафтестай 600 сомон шид. Ино 1000 сом будана. Ози 600 сомониш даган ма дига цветошам нишонтон метем. Марҳамат, биён беҳад расветкои хушру дора. Моделошам ҳар хелай. Нархошон 600 сомон. Успет кунен, нигоҳ кунен. 1000 сом кам намефурухтан. Ози боша 600 сомон кардаган успет кунен. Марҳамат, бозори Корбон иншам хушру будая. бозори Корбон тарафи Тило бозор, 12 дарвозаи духтаро 61 магазин. Магазини Ламираш. Ана цвет моделам хушруа. Аҳамиятен чанд модела иҷада. Мана марҳамат, метавонен биёен бо айпеш тамошо кунен. Кассе омада наметуна, и болоем 600 мияна. Кассе омада наметуна, и сафече бинен чиқа хушру. Нависен хчондара ва как шмода доставка мекунан. Аксияи палтои 400 сомона давом дорад тамошобино дар магазини Ламираш. Марҳамат, нигоҳ кунен чиқа хушруван. 400 сомон кардаган ҳама цветаш ҳастай. Мана 400 сомони кас седа дар корай биёен духтаро шубагир бошен 400 сомон. Марҳамат, ози модель даям нишон метем. Инаи цвета бинен чиқа хушру. Ё бо палтои трансформиран, остиношон 3/4 меша, қадаш бо кӯтоҳтар мешада. Нархошон 400 сомон. Акция рафтестай 400 сомон. бозори Корбон тарафи Тило бозор, 12 дарвозаи иҷа духтаро. Марҳамат, 61 магазин. Ина бинен чиқа хушруай. Киртои фасон омадаи тамошобино новинкои хушру дар магазини Ламираж. нигоҳ кунен чиқа хушру чаян. Ҳамаша акция кати пешниҳод кардаган. Марҳамат, метавонен биёен айпеш бо бинен. бозори Корбон тарафи Тило бозор, 12 дарвоза 61 магазин. Ина миёд Дубай тозашан. Чанд смай? Бренди Ламираж 550 сомон шид. Ҳамаи цветош ҳастам хушрӯй. И пуштош катям ха нигин дора. Бадана ё омадаган духтаро 1000 чанд сомо буд. ҳози акция рафтестай ирам арзон кардан 800. Ана баъд бо ҳаст дигар намуди курто. Инчунин духтаро қисми болора бинен. Дар иҷа беҳадана ин намуд куртои бархтои фасон доранд. Бархтотон чанд смай? Бархо 1600. 1600, 1500, 1600 инам хел нарх гузариштагай. Баъд ипекои фасон доранд. Марҳамат, биёен бо айпеш бинен. духтаро наворда агар хушрӯ найда бошен, рақамошон аст нависен, суратошам мепартен, интихоб кунен, дар ва как доставкатон мекунан.